Салом алейкум дӯстон азиз, салом алейкум бардорон. Ман ҳастам шумо доктор Бероз, ҳамеша тавсияти худам бошед. Дӯстон азиз, ман қарор дорам дар Асфарганский област. Инҷои ки қарор дорем озеро Басмучак. Озеро Басмучак ин яъне миёд ба забони русӣ, яъне дар инҷа моҳӣ намерояд. Агар шумо андаз бошед, дар инҷа моҳӣ намерояд. Ва мардум барои чӣ мебиёянд инҷа? Мардум барои оне мебиёянд ки масалан барои бемориҳои пӯст, яъне аз бемории псориаз ва бемории дар пӯст мебиёяд ва бемории геморрой ва беморие ки масалан ба бемории шуш вақте ки нафас мекашид ба бемории шуш бениҳоят фоидаоварад ва бемории сустаои сустам дар накунад бениҳоят фоидаоварад. Дӯстон ва бардорон азиз, вақте ки манам муроҷиат кардам ва бародарам бисёр табобат кардам, иншоалло бародари мо шумо ба похез ҷаваҷай аз ва ҳамарӯза шумо занг мезанед мегӯед ки акай доктор модарам касалат падарам касалат, шумо ҳаматон метавонед ки масалан падартон ва модартонам барои инҷо оварда ҳар тобистон табобат гиранд. Ва ман ҳамчун доктор тавсия медиҳам ки масалан касоне ки ба бемории псориаз ва бемории пӯст ва беморие ки масалан дар суста ва бемории шуш шумо гирифтор ҳастед, масалан шумо метавонед биёед табобат гиранд. Ин ҷое ки шумо метавонед инҷо масалан бениҳоят калон дар инҷо 8 миллигина масалан чӣ мегиранд? Сол мегиранд, намак мегиранд ва ҳамун сол баъди дар чанд сол пайдо мешавад. Ин ҷое ки шумо метавонед намаке ки мо мехӯрем, ҳамун намаке ба шумо. Ин намака дар хӯрдан истифода мебаранд. Намак шӯр аст, аз ҳам дадем, намаки табиӣ аст. Барои шумо ман тавсия медиҳам ки бародар биёед табобат гиред, табобат гиред ва вақта беҳтар камтарак аз маслиҳатур аст, вале барои шумо ман тавсия медиҳам ки падару модарам шумо барои табобат бениҳоят хуб аст. Ва ман хуштани ҳастам ки дӯстон ва бардорон азиз, иншоалло ки дар оянда кӯшидем ки бемори худро ташкил кунем, кӯмак кунем ва хизматҳои худро бархӯрд кунем. Барои ҳамин дӯстон азиз, ҳамавақт гуфта ҳастам ки бисёр шумо занг мезанед барои бемории псориаз ва бемории пӯстӣ, бениҳоят масалан шумо мегӯед табобат кардан накун. Ман шуморо тавсия медиҳам ки ҳамавақт ва бемории шуш лёгкӣ бениҳоят табобати хуб дорад.